Ассалом ба ҳама. Имрӯз рӯзи шанбе, рӯзи корӣ набуд ва аз ин лиҳоз ман ба қароре омадам, ки як торти болаззат ширинро барои оилаам хонавода тайёр намоям. Яъне ман аз 5 дона тухм, 1 дона маска оғоз намудам. Вақте ки ин маҳсулотҳоро якҷоя мекунем, мо бояд онро нағз омехта кунем, яъне ки маска хуб об шавад ва пас аз он зугушрони малакаро дар он ҷо омехта мекунем. Ҳамаи онро якҷоя карда. Баъдан каме орд, разрихител ва ванилинро якҷоя намуда микс, яъне хуб омода мекунем, яъне ки ҳамун маҳсулотҳое ки мо якҷоя карда будем боз хубтар омехта шаванд. Пас аз оне ки мо онро хуб омехта мекунем, назар ба бисквити мо бояд кам кам ордро омехта намоем, яъне хамири мо на он қадар суст ва на он қадар сахт ояд, яъне ки дар дараҷаи миёна бошад ва баъдан хамири мо хуб, яъне мулоим пухта мешавад. Пас аз хуб омехта шудан, мо онро дар листи тафдон хуб мерезем ва як қисм намуда дар муддати 30 дақиқа дар 180 градус мепазем. Акнун бошад ман барои омода намудани крем оғоз кардам. Яъне ман 1 дона сметана, 2 дона қаймоқ, яъне ман бештар қаймоқи эрониро истифода мебарам ва бо таби шумо, яъне шумо метавонед 1 стакан ё ин ки ним стакан шакар истифода баред. Аз он сабабе ки ман дар бисквит, яъне дар хамир зугушрони малако омехта будам, аз ҳамин сабаб ҳам ман ним стакан шакарро истифода бурдам, яъне крем ва бисквит маззаи он як хел мешавад, на ширини бад ва на яъне ки гӯем бешакар. Бисквити ман омода шуд, хамир хело ҳам мулоим ва бӯи хуш дорад. Ман бештар омода кардани шириниҳо ва баъдан ҳар гуна сливкиҳоро барои истифода бурдан дар десертҳо дӯст медорам. Ҳамчун духтари тоҷик ҳам хӯрокҳои миллиро ва ҳам хӯрокҳои омода намудани хӯрокҳои дигар давлатҳоро низ дӯст медорам, аммо бештар пухтани шириниҳоро сабаб дар чӣ намедонам, вале шавқу рағбати ман барои омода намудани шириниҳо бисёр аст.
мо кремро бояд дар муддати 10-15 дақиқа микс намоем. вақте ки бисквити ман хунук шуд, ман онро ба ду қисм тақсим намудам ва креме ки омода карда будам дар яхдон дар 10 дақиқа истода буд ва бисёр ҳам яъне ки ғафз ва бомазза мешавад. пас ман онро дар миёни яъне ки вақте ки хамирро ба ду қисм тақсим карда будам, дар миёнаи хамир ин кремро хуб ва бисёртар бояд шакам омехта намоям. баъд аз шакидани крем ба рӯи тортамон, ман шоколадро дар рӯи он майда карда пошидам. дар охир бошад ман хостам ки болои тортро каме бошад ҳам ороиш диҳам. дар охир бошад торти ман, яъне торти Бонуи тоҷик омода гашт. марҳамат ба дастархони мо ва ногуфта намонад ки ҳар рӯзи кории ман гап задан бо забони англисӣ аст ва агар ягон хатогие дар суханронии худ дошта бошам, аз шумо узр мехоҳам. ташаккури зиёд барои дастгириятон ва дар канали ман ҳатман обуна шавед.